ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. чӣ хеле ки мебинем дар иҷа бегарда ма камтарак ош кардистам. имрӯз намедонам одат чандамае ки ин влога як ҳафта баъдаш ма монтаж кардистам. рости гап тамоман хуши видео кардан, монтаж кардан намедонам, мондаштам камтар аями ютубам, аями видеоҳорам кам кам видео мекунам. Просто хушим намедиҳад ки ин видеоро монтаж кунам партом. дӯстони азиз, замҷа мехоҳам ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб диҳам. бисёр аз тамошобинон пурсиданд ки квартира дар чанд ҳазор снимат мекунен ё квартираро хариден. ба фикрам бисёриҳо дар нофаҳмоай. акн ман румтур карданӣ будам, гуфтам як бора румтурда ҳам нархи навоша гап мезанам, ҳам хушрӯ хонаи нишонтон метиҳам. хай ҳоли румтури мо намедонам ҳоли кай мешава. ҳоли ядида камбудӣ ҳастай. мамнуне буд кунем, худо хоҳад ба румтур мекунам. ҳозир хостам дамҷа дар саволҳои шумо ҷавоб диҳам. дар комментарияш хеле камтар қиинтарай, дар ҳар як комментария дар омадан саволу ҷавоб навистан. гуфтам дар ҳамин видео гап занам ки ҳама бифаҳма, дар саволашон ҷавоб гиранд. квартирамон 58 квадратай. ҳамин квартира ки снимат мекунем, сиёмния квартираи хмон нестай. нархаш 20 000 плюс коммунальный. 20 000 меспорем, бо коммунальный услугиша меспорем. чӣ савол буд бо? ирам дар 6-ум этажай, ранги ҳамун квартираи пешинамон. Баъд гуфтанд ки чӣ ба аҷа кучиден, ҳам квартиратон хушрӯ буд. ҳамун квартираам нав буду хушрӯ буд, не ки якхонагӣ буд. чӣ хеле як меҳмон мебия, оз бо ма бор ай Турция заказ мекунам. видеои кӯтоҳро дар якум комментария закрепид мекунам. медонам ки влогои ман бисёр просмотр мегирад, чен видеои кӯтоҳ. мумкин бисёр аз тамошобинон надидиян, вале камтар ма мазам нашид гириб шидам бо. ҳамин сардардам камтар ғам додестай. имрӯз ният дорам ки равамака вай гузарам, сиёма гузарам. ин видеои ма як ҳафта ина пеш, ҳамин хел кам кам видео мекунам. хуши монтаж кардан парофтан нест. баъд ягон вақт бисёри биёд бипурсанд влог кай мепартоем гуфта. баъд ҳамин хел видеои сабират карда ма маҷбур мекунам ки ҳамин видеои ма ҳамирӯз монтаж карда мепартом. инам хел дӯстони азиз, инҷада ошам хел дам партофтум ма. кӯдако иҷада хонада будам ва халной буд. дӯстони азиз, оши мо ҳам тайёр шид. нодирҷонам хел ранги ҳар вақта бетоқат. дар пешиам дег. дӯстони азиз, ҳам хел оши мо тайёр шид. оши сер савзия ки ба маза омад. ай ҳамада бетоқат нодирҷон. вайда кашта додум. ака ати нозия ҳардумон. мешинем ош мехӯрем дадаш оли мачитай. уже помидораи ҳозир. бинед чӣ хеле уже помидораи сахти. гӯем вай парники уже биромадай. дӯстони азиз, ина видиш гӯем. и ай комнатаи кӯдакоай. ин хонао хеле плашаткаш 3 этаж боло дакадагиай. дар таги ҳамин плашатка подвалай барои мошинмониай, намедонам чиай. ҳамин хели 3 этаж болода ай замин бардошташтагиай. тагаш магазинай барош, мобайнаш ба фикрам стоянкаи мошинай чиай, ҳамин хели ё парковкаай. хулоса гап ай инҷа 3-ум этаж мефурӯӣ, 3 этаж поён мефурӯӣ. баъд меброи плашатка. агар ки хай кӯча раҳи тарафи мошину тарафи магазино буром бигӯӣ 6 этаж поён мефурӯӣ. айҷа ай оина ози 3-ум этажа бинин. оқа баланд нестай. ҳамихе видеш хушрӯ. дӯстони азиз, дар ҷама магазини табадилатон омадам. я албон гирифтам бачаода. садиқда нодирҷон дар кор буда, якта насадка барои шӯва бурам. хати явлоҷон омадем кӯдако садиқдан. якта коврик барои ванна гирифтам. ҷо бо тамошо дорам.
барои вай дохтан. Либосоро дохтан чӣ хел хушрӯ. Либосои чиркина ҷамъ мекунӣ, баъд стирка мепартоӣ. Калони хушрӯ дай 60 литра. сайри гашт кардем, ҳоҷи мерам мегирим чизон меерем хона оста оста. аплу дӯстони азиз, ай магазин биромадем. Инам яй магазин товар для дома. Госами наздики ёда боша биёед, беҳад чизои нағз дорад, нархи даступ накати. Хонара нишонтон медиҳем. Коврик гирифтам, баъд насадкам нағалта барои вай. инҷа бо магазини монетка як шайда гирифтам. ҳозир яка оста прогулка до тарафи хона мерем. уже вақти намоз шидеста, намози пешин. баи баҳона прогулка бировардам абдуллоҷона. хтаро инами коврика гирифтам барои ваннара. дута дора. ҳозир ки шуда мебинӣ. Шайстагӣ буд аз ин ҷуда. мегӯям барои пеши ванна якташ. хел намешилпаде тагаш шамдам аҷоиб вай резинкаш. якташ барои пеши вай. хел комплект. светлияки ахиқшу капути осмонияй бурда мемонам худо хоҳад. размерош размери ваяш инаи коврики калонуш 60 ба 1 метре дарозишу паҳми 60 и дигариш 50-60. размер хай нормалияй. ҷадабо хел якта альбом гирифтам. да группаш логопед навистагӣ буд нодирҷона логопедишки вай. якта албом гирем куда хел альбоми калони хушрӯ 45 рубл. 32 лист дошта. халси хушрон лист дошт. яктаам хай бад вай гирифтам. кай гирифтам имрӯз дигар ина мегирам, ҳоли бад мегирам ахири нагирифтам ша. хай коврик барои посуда меши болошта мемонӣ. қоқша ба дуруни мебелда гирифтам мемониша. беҳад удобни хушрӯ оба хушрӯ мегира. халса такай. да фикс прайс медим, ҳоли мегирам. гирифтам ахираш ба магазини вай. монетка. монеткадам ҳастай. калон нестай. 35 ба 50 будай. 35-50 будай. инаи барои швабрам. ам халид насадка дора швабрима. нағзай барои пулшӯӣ. 209 рубл. якта баъд орд гирифтам. ҳозираша ордмон тамом шуда. баъза рафта харид кардем дар кор. ҳозиам нарафтем. бояд ябед иншалло ният дорем. то ваям ягон камтарак самбусаками каду ҳолиам моя ждат бора инҷа. бо ним кадуи дига ай пешина каду да у квартира будем. самбусака да гирифтам, нимаш истода. инҷа яктам хал зубноиш паста гирифтам, якта руған. дутам хел нони танрӣ. дӯстони азиз, дар инҷа барои бегаҳа камтар самбусака дестам. хеле ними кадуро тёрка гузарондам, пиёз майда кардам. инҷа чорни перец, красни перец, намак, ози руған меандозам, яҷоя мекунам. дар инҷа дута заболатуну када рӯи ҳам монда печондам руған када. сливочный масло шедрилета вай кардам. руғани маска
Am xel komnat temperaturada modum, oloyimshi çakdim şava xavat ba xavat pechondum. Azi burada zolamam ibramı. Ima yakjoya mekim как-то руган дохта уже самсон мепечонум худо хоҳад. Якта кадои ним доштам, ҳамуна гирифтам, ик кадом ҳамҷа сели истодаe. Руган рехтам. Инам хеле аҷояш кардам. Аз мерем ако золае мепрем. Инҷа свет киштаги аблоҷон хубай. دوستانی عزیز، در اینجا سمبوسای ما هم تیار شد. راستی گفت خمیرش ای بر وقتی کدام مونده بودم، ام خیلی خمیرش ایستوده آب شد. خیلی ناز نامد سمبوسا، خیلی میشه خیلی ورقش رویم وای نامد. اتاق ریزانک اومده ورقش خیلی معلوم نیسته. برای که وایم خمیر ملایم شدگی بود. ای سحری خمیر ما گرفته گیرم ما. قطعی بگه وای کدام همین نانی گرمه دادم پاکت نمونه کردم چه خیلی میشه وقتی خیلی میکنم خیلی سخت میشه دل بسته میشه چه خیلی میشه و نانی گرمه که آوردین سر زای پاکت بروردمونین که عرق کدام آوشته بیزیب میشه و همین نان اینجا دا لیستی دیگری ما وای کدام پیچونده ساعتش دا میمونم و زیاد جو رفتیم بالنیسا درجه خیلی خطی ابلو جون خیلی زیستی دلیفتیم Мінус перший етаж. ما поликлиника اومدم قطعی مایده چمون کارم بود کدوم برو اومدم ازی برای میوایم سرم درد میکنه گفتم برای می داو کدیستم ازی بود повторно съемок рой кадан я ҳафта лечение мекунем бо повторно съемок гӯем ду бор съемок гузаштам оз 3 бора бояд гузарам ку буда сеимаш чӣ мебирояд незаку рафтистам хона иншааллоҳ як 3-4 рӯз дига монда лечениема гирам тамом кунам боз съемок мерам иншааллоҳ ки ҳамаш нағз мебирояд. دوستانی عزیز در اینجا ما مینود دا مونده رفتگی بودم دخوفکاره самбусо ра ам хеле пухтиян хушрӯ ма балниса дар омадам дадаш рафта кӯдако раисади гирифтан омадан то вай ма дар омадам буромадам корма буд кардам як ҷоя хона омадем ам хел кӯдако самбусаи гарма как мехӯранд обши селис шид ба сери мехӯранд кӯдако дар инҷа ам хел бо мада дору назначит кардиян таблетка хел вай нагӯем 3-4 намуда чанд намуда инҷа назначит кардан рости гап қиматан арзонам нестан ями дуташ камтар 200 чанд 300 чанд яиша бинен қариби 600 рубл ин дигариш 900 чанд ятай дигарш 900 чандай идитара барои чашми аблоҷон назначит кардагӣ буда нера бинед қариб 1000 рубл намедонам ё фоида мекунан намекунан ман 3 бора дору хардистам мерам як бор дору харем таги 2000 3000 дорудам меравада. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дар ҷа ма биромадам магазин рафтестам формаи нама пӯшидам ҳамин безрукавка ҳатинаи спортивни яда дебот кушрӯ дарозишам ки айзону поёнаи безрукавкара
Я розумію, таке магазин навіємо. دوستان عزیز در اینجا زبشونی молоко کرواسانی помидор болгарский перец самхе так майда чайда гирифтам хона рафтисам вали ман завтрак накардам рости гап барои ҳамин круассани гирифтам уже обед шуда хоҳам шурӯъ кар уфтагиям ой вали ман завтрак накардам рости гап шаво я хел шаво дер хом мерам қати ягон клиент гап мезанам қати ягон дугонаам гап мезанам соат мебинем 3 шида 4 шида я хел вақто я соат ним соат хом мери ки уже мехеси бо бомдод бо кӯдакои пушонда садик равон кардан ой ҳамин қати вай байхо сер намешам баъди бомдод роишон мекунам ҳамаша садик ки шавҳар ма кор гусел мекунам баъд ҳаво мерам ба азур қати майда чамон баъд дертар мехезим аққод мепартум то аққод тайёр шуда уже обед меша баъд ман завтрак мекунам инҷа оинада нишонтон тием чӣ хел дар рӯзаки хушрӯе دوستانی عزیز در اینجا ما بعد نماز شام برامدان پونکتی والبرس رفتیم چقدر روشنی خوش رو اینجا ما نزدیکتر آمدیم پونکتی والبرس نگوییم اینجا ده ما این طرف دهیم دوم دهیم قریب اومدیم گوییم هم خیلی میبروی یک دم ده میرسیم یا 5 منوت ده روزا هم کالتاشته успети برامدن کودکاتی площадка نمیکنیم امروز این رегистрация کردم поселковая я ду чи заказ кардаги будам шавармози омадан шомхонӣ гуфтам ман тез рафта бигирам биём памперс заказ кардаги маблоҷонда бояд чизи дига мерам мегирам тезда давида мерам ки бо шаварам кор мераванд шабона чихе одам бисёр тарафои мо на ин тарафо одам биҳад бисёра шаб да прогонка меброянд рӯз ки калта шуде успед намекунам ба фикрам шаб да брой мешавад баъди намози шомо ҳол меброем ягон рӯз пункти валберестам расидам ҷа очерад духтарои ҷама пункти валберест омадам памперс заказ кардаги будам аблоҷонда рақами душ сей вай меша просто подгузники ҳастай ай памперс баъд наи премиум кия я размер балша мерид мекуна хел мекунам свободна хушрӯ меиста ай вай ки памперси холия вай сеша мепӯшем
این диша мепӯшем нормал мехай. Ман инҷа 10 та ва мешок заказ кардам барои нами почта. Рои кардан пакетҳои обычни ай почта намешава. Майдагӣ мекунад клиентҳои ма бисёр мегиранд. Гӯем як қопча чизай дав пакетҳои почта намеғанд. Инҷа барои ами 10 та хеле вай заказ кардам. Лимча ки равон кунам. Оз яка бардошта мерам. Я 160 та дона дора памперс. Ай, надеюсь, что надолго хватит. 2 пачка дора ба фикрам дурмашта. Бардошта буромадам ки ҷактари. Оз тез бардошта мерам аки. Ай, торик штестай. Ури торик шидай гӯем, намози шом гузаштагия. Неки ҳама ҷо светло ай тарафо. Бибинед одам чӣ хел бисёр. Ҳама давопарака бозӣ дорам. дӯстони азиз, ман хона омада расидам. Ман хеле дар даруни коробкаш 2 та упаковка 80 донаи озияташа гирифта нишонтон тиём. Ин нодир даҳам, ама чи дар кора меравад, онҷа дар болош мошинчаоша ҳай мекуна. Ман хай калонаки хушрӯай. Аксия кати гирифтам 1600 рублда, а так 2000 намедонам чанд буд. 2500 буд, 2800 буд. Ё прямом ки қиматай чем дига памперс обычни ай ҳами фирма. дӯстони азиз, дар ҳамҷа қад шумо хайрхуш мекунам. Хайр то видеои оянда. Худо нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.